Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Хуш омаден ҳама каса ба канали оилавии мо. Чӣ хеле ки мебинен влоги мо боз ҳам сар меша аз берун. Хеле буд ки влог намекардем, видео намекардам. Дар инҷа боша саҳари рӯз соат 8:30 ман боша айкори шабонам ба хона рафтистам. Хел раҳҳоро бинен беҳад пробка зиёд, беҳад мошин бисёр шудагиай. Лекин ҳаворо бинен, ҳаво аҷоиб буд. Ҳама барфу ов шудан муда, ҳавоям гарм шудистай. Як ҳавои форам, ҳавои баҳорӣ. Хел ҳавои хушруда хостам барам камтар навор кунам. Хел дӯстони азиз, хай то охири навор моро ҳамроҳӣ кунен. Лайкҳотона ай хотир наброрен, чун ҳар вақта хотиррасон мекунем ки ҳатман лайка зер кунен ва комментарияда фикротона нависен. То охири навор ҳамроҳи мо бошен дӯстони азиз. Дӯстон, дар инҷа ман ҳам хел бульён тайёр кардистам. Бульён бо гӯшти мурғ. Ростиш дар хона меҳмон доштам. Меҳмонам додарам омадагиай, ҳамроҳи ҷиянчам, бачаи додарам. Оли майдаҳакай, 2.5 солаи. Ҳамихе якҷоя омадагиай, кӯдака овардагиай, очаш омадагӣ нестай. Зани урус дора. Хел ай Иркутск омад додарам. Хеле шуда, як чанд сол шуд ки ҳамҷо якҷоя зиндагӣ мекунанд. Хулас хел додарам гуфт ки биё шаурма тайёр мекунам тона барамқа. Гуфтем майлеш чӣ ба не, агар тайёр кунӣ бо нағз бохурсанд мешаванд, мисол кӯдако. Хай анам хел дӯстони азиз, дар инҷа ман соус тайёр кардистам. Соуси фирмини. Баъд ҳамон мурға мариновад кардам, соеве катӣ, ҳозир жарид мекунем шаб. Духовкада хай мекардем боз зудтар мешед, лекин хостем тезтар шава, барам дар равған жарид кардем. Ана дар инҷа боша сметана, бодринги солёный, майонез, зелен, чеснок. Анам хел барои соус ҳамқа чиз мера. Дар инҷа хай одновременам хел гӯштора тайёр кардистем. Ҳама маҳсулоти шаурмаро тайёр кард додарам. Соусша ман тайёр мекунам.
бошад. Ҳозир сковородка грилдам хел гармшон мекунему. Ростиш калон-калони бад шидан, шаурма гигант, шаурмаҳои великански шидан. Нимташа хӯрдум, дигар сер кардума. Хайли мардако бачаҳо хай хӯрдан. Дигар ростиш шӯрборам дига ҳеч нахӯрдам аз серка. Дӯстони азиз, хай дар ҳамиҷа видеои мо ба поён мерасад. То видеои оянда хай дар паноҳи худо бошед.